бисёри духтаро ва занҳо дар муносибатҳо бо мард ин хатогиро такрор мекунанд. Медонед, шумо фикр мекунед, ки ин мардро иваз карда метавонед. Шумо фикр мекунед, ки баъди муносибат бурдан бо ин мард иваз мешавад, дигар хиёнат намекунад, дигар сигор намекашад, дигар наменӯшад, дигар духтарбозӣ намекунад. Шумо фикр мекунед, ки ин мард баъди муносибат айнан бо шумо иваз мешавад, ё ин ки ба суханҳои ӯ бовар мекунед. Лекин шумо дигар одамро иваз карда наметавонед, агар худаш ин чизро нахоҳад ва худаш ҳаракат накунад. Шумо модараш бар ин ӯро тарбия кардан мегузоред. Фаҳмед, ки шумо ба мард модар шуда наметавонед ва агар ки духтар ё ин ки зан худашро ҳамчун модар ё ин ки худашро ҳамчун духтари майда нишон доданро сар кунад ба мард, таваҷҷӯҳи мард ба тарафи ин зан нест мешавад. Аз ин роҳ ҳаракат накунед якдигарро иваз кардан ва якдигарро ислоҳ кардан ба. Шумо волидайни якдигар намебошед ва якдигарро иваз кардан ва ҳаракат кардан ин одамро ҷудо ҳам хароб мекунад.